ҷашни 20-умин солгарди таъсиси Созмони ҳамкориҳои Шонгҳой ба замоне рост меояд, ки Тоҷикистон раҳбари давраии он аст. Биноан мақомоти Тоҷикистон барномаҳои баргузории нишасти ҷашнии ин созмон, фаъолияти он дар тӯли як соли раҳбарӣ ва маъракаҳо дар ин давраро таҳия кардааст. ҳадафи ин барномаҳоро Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон таҳкими дӯстии миёни кишварҳои узв ва рушди минбаъдаи Созмони ҳамкориҳои Шонгҳой унвон кард. ҳадафи дигар ин нигаҳдории сулҳ, амният ва субот дар минтақаи созмон, густариши ҳамкориҳо дар соҳаҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ, таҳкими эътибор ва тақвияти мавқеи ва васеъ намудани мавқеи байналмилалии Созмони ҳамкории Шанхай, такмили заминаи шартномавии ҳуқуқии созмон ва ниҳоятан тавсеаи абзорҳои ҳамкорӣ. дар замони раёсати Тоҷикистон дар Созмони ҳамкориҳои Шонгҳой суруд ё гимн ва рамзи соли раёсати Тоҷикистон дар ин созмон таҳия шуда, барои таъмини молии созмон бонки махсуси он таъсис дода мешавад. Инчунин Тоҷикистон пешниҳод дорад, ки дар ин давра масоили коҳиши паёмадҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии бемории ҳамагирии COVID-19 матраҳ шавад. зиёда аз 100 чорабиниҳои байналмилалӣ ва дохили давлатиро ба эътибор мегиранд, ба дарбар мегиранд ва аксарияти онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешаванд. ҳамаи он чорабиниҳое ки раёсати Тоҷикистон дар созмони мазкур дарбар гирифтааст, ин тасмими ҷониби Тоҷикистон аст, пешниҳоду ташаббусҳои ҷониби Тоҷикистон аст. аксари онҳо анъанавӣ дар кишвари раисикунанда баргузор мешаванд ва баъзе аз онҳо чихеле ки гуфтам чорабиниҳои нав ҳастанд. новобаста аз ин ҳамаи онҳо бояд бо давлатҳои миёни давлатҳои узви созмон мувофиқа шаванд. тақвияти ҳамкории кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шонгҳой дар бахши фарҳанг, ҳифзи мероси таърих, синамо, баргузории бозиҳои муштараки варзишӣ аз пешниҳодҳои дигари Душанбе дар замони раёсаташ дар ин созмон аст. дар барномаи раёсати Тоҷикистон ҳамчунин баргузории фестивали ғизоҳои миллии кишварҳои узви созмон дар Душанбе ворид шудааст. ҳамоиши сарони кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шонгҳой қарор аст ҳузурӣ дар моҳи сентябри соли ҷорӣ баргузор шавад. ба узвияти Созмони ҳамкориҳои Шанхҳой Чин, Ҳинд, Қазоқистон, Қирғизистон, Покистон, Русия, Тоҷикистон ва Узбекистон шомил ҳастанд. аксари таҳлилгарон ин эътилофро василаи сиёсии Русия ва Чин мешуморанд. он дар ибтидо бо номи панҷгонаи Шонгҳой таъсис ёфта, ҳадафаш ҳалли мушкилоти марзӣ байни Чин ва давлатҳои тозаистиқлоли шӯравӣ пешин буд ва мусоидат кард, ки ин кишварҳо қисме аз қаламравоҳои худро ба Чин диҳанд, то масъалаҳои даъвоҳои марзӣ аз байн равад. Афғонистон, Беларус, Эрон ва Муғулистон дар ин созмон мавқеи нозирро дошта, Арманистон, Озарбойҷон, Камбоҷа, Непал, Туркия ва Шри-Ланка кишварҳои муколамакунандаи шарик ба шумор мераванд.